саломат боши келинҷон. Ҳами одам пир ки мешудай, ҳами ҳама ҷоакош дар мекардай, дастошу почошу. Ой, саломат боши, баракати зиндагия бини, худо пагатиам хуштоманд шавию, келиндор шавию. Ай келинот анам хел баракат бини, анам хел келинот хизматота кунанд. Ой, ҳами меган келин ганда, келина гуҷош ганда, ина кифтакота меҷиқа, пуштакота меҷиқа, почаакота меҷиқа, чои гармак дам мекуната, хӯрокаки гармак дам тайёр мекуната. Ото духтара дар хони мардум мехеза мебиёя ки ҳама кору бори хонат мемона. Келин ҷон, раҳмат ба ҳам падару модаре ки тарбия кардан бачаам. Дар тамоми пастии баландӣ ҳами зиндагӣ бачаи ман тоқат кардӣ ба худо. Дар доштану надоштану, дар бехонагишу, дар ҳама чизакаш тоқат кардӣ, тоб овардӣ. Раҳмат бачаам. Ҳар келинами хеле тоқат карда, хеле тоб оварда наметавонад. Раҳмат. Баракати зиндагия бинӣ. Ҳами калона ки ҳурмат кардӣ, эҳтиром кардӣ, пага ҳурмату эҳтиром мебинӣ бачаам. аҷабали бачам, кор мерӣ? чачон пишдам майда пай коршин бу барвақтар бирем. аҷабали ҷон, начигун бачам хафа намешӣ? чачон чизе ки мегӯед ман гӯштон дорам. Ман чӣ ба шумо хафа мешавам? Нагени гапа уча. Ҳами келина мегӯм. ҳамин дар тамоми пастии баландии мо, дар доштану надоштану ҳама чӣ мо сабр кард, тоқат кард, дар бари мо рост истод бачаам. раҳмат ба падару модараш. ҳар келина ҳами кора намекунад бачаам. бо нашава ки бачаам дар ҳаққи ҳами фарзанди мардум хиёнат кунӣ. чачон ҷоным шавем, садқаи суханотон, садқаи гапотон. чӣ хеле ки ҳами аввал моро уча тарбияи дарс додем. иншоалло ки мо то охир ҳами тарбияи шумо хати, ҳами суханои хуби шумо хати, ҳами насиҳатҳои шумо хати учаҷон иншоалло бе ягон хато, бе ягон парокандагӣ, бе ягон мақсади гап ки оварагӣ зиндагимонро пеш мебарем. Ман асло учаҷон хизматҳои занро фаромӯш намекунам. хизматҳое ки мисол барои мо кард дар тамоми ҳолатҳои пастӣ дар барам буд, ман инро асло фаромӯш намекунам. уча меган одаме ки гузаштаи худша учаҷон фаромӯш мекунад, ӯ ё одам нест, ё ин ки аз ин олам нест. уша ба ҳамин хотир пайрӯзои аввал то ба муваффақ шидан, то ба комёб шидан ман дар барам буд. иншоалло ки ман кӯшиш мекунам ки то охири нафас дар бараш бошам. учаҷон рӯи сафед бачам, барори корут бачам. саломат бошем учаҷон. бо иҷозати шумо ман пайкор мешам. занакҷони ман баба мардак. ҳич тайёр шиди охир? тайёр шудам мардакҷон. хандо табза бовар ки беҳтарин зеби дай. занакҷони ман, та агар умуман хита хишрӯ накунӣ, қушота накашӣ, серавно хишрӯ ай, ҳами кавк хоҳ нохоҳ чи ай кавк ай, зоғ намешава. гуфтиам гапо майна намешава. кавк ай. чӣ ку ман мошина гарм мекунам, ман парковкаро биза биё. Малиш рӯи нозисум кам мегирани. хоб бо дер накунӣ занакҷон, тезтар, фақат тезтар ки моро уҷа интизорам. Assalomu alaykum Rajabali. Assalomu alaykum arkadaşlar. Sizi de da, sizi de. Şurada Allah'ı bize götürmüş. Ulaşan mı şey? Damat arkadaşım, şunu da hayda buluyor şakayı nasip etme. Tamam bu şey. Ben şey yapıyorum, bu mod. Ama ya dur uzay mebilam ya, ben başım katı sus miram ya. Ya ki, aşağı ki bil tabii o am ya bana müşkili bu. İzanam, ozi babori ya nestam. Her koşidanş mümkün yani. Arkadaşlar, یک چیز ayda ما وقتی میگیم که زنها با باور نیستن این گپ خطای بزرگ نکن. در بین ما مردم نامرد هستند، در بین زنها هم نوزن هستند. نه که ما نمیتونیم یک زنی بد دیده همه زنها را بهوتیم، یا ما نمیتونیم یک مردی بد دیده خوری بچه دیده همه مرد را بهوتیم. یعنی که جان
5-5 баробар нест яка. Акаҷон худат ҳамсояи маи. Хеле ки медонӣ ман 8 сола қатъиями занам зиндагӣ мекунам. Зани ман тамоми сахтиҳои зиндагиро дар барам дод. Ман як марди кори оддӣ будам, дар барам дод. Ман дар ғарибӣ будам 2-3 сол фарзандакҳои нозанини маро нигоҳу бин кард. Ай хонаи ман набромад. Аз он ҷумла ҳамада асоситарин чиз модарҷони мара ранги модари худаш дори нигоҳу бин кард. Мефаҳмӣ ака? Як чиза яка Шамс. Он нафаре ки тамоми сахтиҳои зиндагиро пушти сар кард, тамоми сахтиҳои зиндагиро гузашт ва тағйир наёфт, ман 100% мутмаинам ки иншоаллоҳ ӯ ҳеҷ вақт ба як пора оҳан иваз намешавад. ман гапи гуфтагиамро гуфтам. ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё бо падарат. Падарма чӣ хеле меша ки хонаи пиронсолон мебарам. Шукр. Зиндагӣ хушбахтона арам дига мебинем. Як рӯз ба меҳмон мебинӣ. Аммо мешава ӯ тайда. Ҷонак, бобои мардак омадем? барамиҷа чӣ кабобе настрени? Бахайра? Эй мардак, шумо дар вақти шумара гуфта будем ки падарам 1 сол, 1 моҳ қати худамон неставу 1 моҳ хонаи акам, 1 моҳ хонаи апам. 2 сол мешавад ки падарат на хонаи апат меравад, на хонаи додара, на акат. Безори ҳами зиндагӣ шудам. Падаратонро ё ба хонаи пиронсолон барен, ё хонаи акатон барен, ё апатон. Эй мардак, ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё ҳамроҳи падарат. Ин хел намешавад. Ози ман падарамро занг мезанам, одам доранд. Падаратро мебарӣ, дар хонаи пиронсолон мемонӣ. Безори ҳами зиндагӣ шудам қати ҳами падарита. Занакҷон, охи ман падарма чӣ хеле меша ки хонаи пиронсолон мебарам. Ман гапи гуфтагиамро гуфтам. Ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё бо падарат. узри зиёд бародарҷоно ки каме ҳам бошад вақти қимати шуморо мегирам. Агар шумо ҳамин наворро тамошо кардаиста бошед ва ҳамин гуна роликҳои тарбиявӣ ба шумо писанд бошад, фаромӯш накунед дар канал подписатсия мекунем, дар навор як дона лайк мемонем, дар комментария ҳатман як сухани хуб менависем ва иншааллоҳ ки бо аида хубтару беҳтар роликҳои тарбиявия пешкаштон мегардонем. воқеъ дар паноҳи худо бошед. ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё бо падарат. Тамом занак. Ман мерам ози падарма мебарам. Худоба шукр. Зиндагӣ хушбахтона арам дига мебинем. Падарҷон, 1 дақиқа истед. Хоб бачаҷон гӯш дорам. Падарҷон, бобоямро ба куҷо мебаред? Чӣ ба чӯ мекунӣ бача? Бояд ман донам. Мехоҳӣ ки бобота хабаргирӣ бирӣ, а? Не, вақте ки ман калон шудам, бояд донам ки шуморо ба куҷо барам. филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписатсия кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.